гиромӣ, салом ба ҳамаи тамошобинон. Хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ пухтупаз мекунем. Анифтараш як намуд пироги бениҳоят мулаззатро тайёр мекунем. Рости гап, ман ин намуд пирогро чанд бор тайёр кардам ва беҳад болаззат мешавад. Лекин ман ҳама вақт бо гӯшт тайёр мекардам. Имрӯз бошад ҳамроҳ бо капуст тайёр мекунем, яъне бо сабзавотҳо тайёр мекунем. Хуб, сар мекунем. Дар аввал хамирашро тайёр мекунем. Ва дар ин ҷо каме об гирифтам ва ба об намак меандозем. Як қошиқча намак. Ва ордро кам-кам меандозему хамирро тайёр мекунем. равғани гӯсфандро низ кам-кам меандозем. Шумо метавонед рӯғани гов, рӯғани хаза ёки сливичный масло ёки маргарин андозем. Фарқаш нест. Чхеле ки равған ва ҳатто метавонед равғане ки хӯрокда меандозем, яъне равғани семечка, вайро низ метавонед андозем. Рости гап, ман чек накардам ки ин чӣ қадар ҳаста, яъне чанд миллилитр ҳаст. Як-ним пиёла андозем мешавад. Анамхел тамошобинони гиромӣ, хамираша тайёр кардем ва ман фаромӯш кардам, боз метавонед шумо тухм андозен як дона. Ман наандохтам, шумо метавонед андозен. Боз тухм катиниз болаззаттар мешавад. Анамхел. Ва ҳозир акнун хамирро мемонем каме дам гирад. ва акнун мегузарем ба тайёр кардани маҳсулоти дохилияш. Ва мо лозим аст карам, сабзӣ ва пиёз. Дар аввал пиёзро майда реза мекунем. Боз шумо метавонед ба дохили пирог гӯшт ва пиёз андозед ёки гӯшт, пиёз ва картошка низ андозед. Беҳад болаззат мешавад. Умуман чизе ки ба худи шумо мақбул аст, метавонед андозед. Пиёзро низ меандозем ба сковородка. Сабзиҳоро бошад ай турктарошак мегузаронем. Сабзиҳоро аз турктарошак гузарондам. Ин қадар бисёр сабзӣ майда кардан шарт нест. Аз сабаби ки ман сабзӣ бисёр доштам, барои ҳамин ман ин қадар бисёр сабзӣ майда кардам. Шумо метавонед як дона ё ду дона андозен, бас аст. Ба сковородка меандозем сабзиро. Ва дар ин ҷо ман ду донаи дига чеснок тоза кардам. Чеснокро низ майда реза карда меандозем. Аллакай карами мо низ тайёр шуд ва акнун мегузарем ба хамир. Анифтараш дар листи тафтон хамирро тунук мекунем. Хамирро ду тақсим мекунем. тамошобинони гиромӣ, листи тафтонда пурра тунук кардем ва акнун хамири болошо низ тунук мекунем.
ман хел тунук кардем, хамири дуимам низ ва камтар ихол мекунем шагӯем. ва акнун ба ҳамин лист маҳсулоте ки тайёр кардем, ҳамин хел шуд маҳсулоте ки мо тайёр кардем ва ба ҳамин болои вай мерезем. ва фикрам ҳамаи ин бисёри бад ҳаста, барои ма аввал камтарша мерезам, мебинем ки ин чӣ хел мешавад. ва тамошобинони гиромӣ, фаромӯш намекунем тафтонро низ дар гирон мемонем. Анамихал ин сер начинка шуд гӯем, бовар дорам ки бисёр бамаза нест. Акнун ин хамира гирифта ба болояш мемонем. Ана ҳамин хел. Акнун лабоша мечаспонем гӯем. Ана ҳамин хел кардан мечаспонем. зарди тухмро низ мемолем. Каме обро медиҳем. ана ҳамин хел шуд пироги мо ва акнун ба тафтон мегузорем. ва тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел тайёр шуд. Пироги мо инҷош камтар дам карда гӯем, лекин ман инҷоша бурида будам, лекин буам хеле дам карда. Хай ҳози мебремшам, мебинем ки дарунаш чӣ хел пухтагӣ ё ки не. Хай дарунаш аллакай пухта будему, ман гӯем мебремшам. ана ҳамин хел шуд тамошобинони гиромӣ, қабаташ гӯем. ман тарелкаи майдачая гирифтаям. ана ҳамин хел. тамошобинони гиромӣ, шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. То дидори оянда дар паноҳи худо бошед.